аргентина корашро кард. ҷоми ҷаҳони 2022-ро соҳиб шуданд. баъди солҳои дарози нокомиҳо онҳо ин навбат ҷомро ба хонаашон бурданд. акнун дар вақти бозиҳо мо се ситораро дар формаашон мебинем. ин пинҳон нест ки ҳама бачаҳои ҳайат барои Месси ин корро карданд. чанде пеш ӯ финали зебоиро ба намоиш гузошт ва худаш ҳамчун қаҳрамони филмҳо баромад кард. Месси легенда буданашро собит кард ва ба ваъдаи додааш ба Марадона ва мардуми Аргентина вафо кард. баъди поёни бозӣ тамоми варзишгоҳи Лусайл мунтазири тақдими ҷом буданд. албатта ки ҳама ҷоизаҳои инфиродӣ ба Аргентина дода шуд ба ғайр аз кафши тиллоӣ ки Килиан соҳиб гашт. баъди супоридани медалҳо навбати он расид ки ҷомро ба Месси диҳанд. ана пеш аз тақдими ҷом амири Қатар Тамим бин Ҳамад Алтани ба тани Месси ҷелаки аҷиберо пӯшонид. он либоси пӯшондаи амир як ҷузъи фарҳанги мардуми араб ба ҳисоб меравад ва аз замони қадим то ба имрӯз ҳамчун эҳтиром ба халқи араб онро ба бар мекунанд. аз он шахсони маъруф ба мисоли сиёсатмадорон, шайхҳо ва дигар шахсони волумақом мепӯшиданд. он ҷелак аз пӯсти шутур ва буз омода шуда гирдонашро бо тиллои асил ором медиҳанд. либоси тиллоӣ барои бачаи тиллоӣ. ӯ ин амали амирро ба хубӣ қабул кард ва баъдан ҷомро аз дасти президенти фифа Ҷани Инфантино гирифта болои сар кард. ин мусобиқаи зебои гузаштаро ҷузъиёти хурди чашмнорасаш боз ҳам зеботар гардониданд. ҳарчанд баъзеҳо ҳоло ҳам аз чизе нороҳат боқӣ мемонанд. аз як тараф он рӯйпӯши сиёҳ либосҳои Аргентинаро мепӯшонид ва Линекер яке аз аввалинҳо шуда аз ин тӯҳфа ҳарф зад. ӯ қайд кард ки бояд ба таври дигар тақдим мекарданд. Мессиро бо либоси миллияш пинҳон карданд. як рӯзноманигори амрикоӣ Тарик Панча низ оиди ин рӯйдод навишта гуфтааст ки чизе ғайриоддӣ менамояд амири Қатар ба Месси ҷелаки сиёҳро пеш аз супоридани ҷом дод. Қатар низ мехост худро дар намоиш гузорад монанди Мессиву Аргентина. шояд мунтахабашон ягон хушие нишон надод, баъд онҳо ҳамин хел аз худ нишона монданд. ҳарчанд Месси он ҷелакро каме пӯшиду баъдан кашида хурсандиро идома дод, вале критикаи мардум ва хабарҳо дар ин мавзӯъ зиёд ба нашр баромаданд. ташкилкунандагон бошанд барои ҳимоя аз амир ин суханонро гуфтанд. ин либоси махсус барои ҷашнҳои муҳим мебошад. Месси бошад ҷашн дошт. қайд кардааст Ҳасан Алтавади, котиби генералии ташкилоти мусобиқа. ин гуфтаҳо кофӣ набуд то одамон қаноат кунанд. Зак Лави дар Твиттер навиштааст ки он либосро ба лашкарони арабӣ баъди ғалаба ё ба оилаи шоҳон медиҳанд. Месси ғалаба дар набарди сахте дошт. тасдиқ кард ки шоҳи ҷаҳон аст. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Ягекс сарпарасти эҳсосоти ҳақиқии футбол. дар Ягекс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. ссилкаи зарури дар комментария. ба ҳама муваффақият. акнун шарҳи бештар оиди он набард медиҳем. бо 2 гол пештаф шудани Аргентина бо голҳои задаи Месси ва Ди Мария ҳамагонро дар ҳайрат гузошт. Фаронса муқобили онҳо ночиз менамуд. Макалистер ва Энсо гӯё аз Месси дарс гирифта бошанду дастаро ба пеш мекашиданд. пеш аз танаффус ки ҳисобро 2-0 карданд, ҳама бо дилпурӣ ба истироҳат баромад. баъди ба майдон баргаштан, бозингарони Фаронса аллакай дар мавқеи худ буданду омодаи рақобат. шогирдони Дешам ба осонӣ таслим намешуданд. Фаронсаи тамоман нотарсу ҷасурро ҳамагон диданд ки Коло Муани ва Маркус Турамро ба майдон бароварданд. вақте Коман идораи тӯбро ба худ мегирифт, Фаронса хатарнок мешуд. Аргентина билохира иштибоҳ кард. Коло Муани пеналти кор кард ва Мбаппе ҳаққи иштибоҳ карданро надошт. 2 дақиқа баъд Коман тӯбро аз Месси равуда пас ба Мбаппе кард ки ӯ бо зарбаи зебояш ҳисобро баробар сохт. умеди Аргентина гӯё дар бозӣ аз даст рафта буд. Мбаппе дар муддати кӯтоҳ ҳама рафти бозиро дигаргун кард. дар экстратайм Месси дубора бо голи задааш интригаро ба бозӣ овард. гӯё акнун ин поёни кор буд, вале не. Мбаппе боз гол заду ҳисоб 3-3. ин бача ҳамагонро дар шок гузоштне ки дарвозабони Аргентина Мартинес бо он сейфҳои зебою муҳимаш исбот кард ки беҳтарин дар таърихи мунтахабаш аст. Аргентина дар мушкилтарин рақобаташ ғолиб баромад ва ҳама унвон ба Месси меарзед ки мисли ҷанговар баромад кард. набояд мусобиқаи Қатарро нодида гирем. барои мисол, Пеле ҳам дар Мексика қаҳрамон шуда ном бароварда буд. Месси қаҳрамон, Қатар беҳтарин, Аргентина чемпион. ба ҳамин навори мо низ тамом.